салом бинандагони азиз, нашри навбатии барномаи инсафаи исро аз сомонаи оилати ҷ манзуратон месозем. бо шумо ҳастам дар студия ман Меҳроншоҳ Усмонзода. Фараҳманд Каримов яке аз роидаҳои ҷавону хушовози тоҷик аст, ки бо садои форуму сурудҳои дилнишини хеш ба дили хурду калон роҳ ёфтааст. ин сароянда чанд рӯз қабл таронаи нави хешро бо номи Моҳитобон дар ютуб-канали хеш пешкаши ҳаводорони савту наво гардонд, ки аз рӯзи нашр то ба имрӯз зиёда аз 50 000 нафар тамошо карданд. таронаи мазкур моли шодравон Бои Муҳаммад Ниёзов буда, Фараҳманд онро бозхонӣ кардааст. матни суруд аз Муҳаммад Амирхоҷаи Кошиф, оҳанг аз Бои Муҳаммад Ниёзов аст. коркарди мусиқӣ аз оҳангсози шинохта Заиддин Каримов мебошад. Фараҳманд Каримов зимни суҳбат бо сомонаи оилатиҷӣ чунин қайд намуд: чанд рӯз қабл аз Туркия омадам. онҷо ҳам барои истироҳат ва ҳам барои корҳои эҷодӣ рафта будам. худоро шукр, дасти холӣ барнагаштам. мухлисон интизори сурудҳои ҷадид бошанд. умедворам ба ҳамаи онҳо писанд меояд. ухтаи дилвона шуд аз нохуни андешаям, то шавад аз мақдамат ин мушкил осонам биё, мушкил осонам биё. хотири ошуфтаи ман рӯ ба ҷамъият ниҳад. алло азизам, ман аллакай хонаро ёфтам. ҳамаш маъқул. тари хона ба таби дилам аст, вале як мушкиле аст. ҳуҷҷатҳояш дуруст нестанд магар? Не, ҳама ҳуҷҷатҳо тахт аст, фақат камтар пул намерасад. чӣ қадар? тақрибан 10 000. шояд гарданбанди тофакардаи бибиамро фурӯшам. ҳа пулдор ки шудаем боз мехарем. не, ту чиҳо мегӯӣ? он гарданбанд якумна хотира аз бибият аст. беҳтара шиносномаро бо ҳамон гарданбанд гирӯ ба гаравхонаи карат рав. дар 5 дақиқа ин мушкилӣ ҳал мешавад. чизе шуд боз ба ман занг зан. хуб шудааст. алло азизам, ман аллакай дар хонаи навамон ҳастам. кани нақл кун, пул гирифта тавонистӣ? хизматрасониашон чӣ гуна буд? ба гаравхонаи гуфтаатон рафтам, шиносномамро ба гарданбанд додам. онҳо нархи воқеи ороишотро муайян карда, пули хостамро дар давоми ҳамагӣ 5 дақиқа доданд. дар ин гаравхона ба ғайр аз ҷавоҳирот техникаам қабул мекарданд, аз ҷумла телефон, планшет ва ноутбук. акнун дигар ҳоҷат ба фурӯхтани ин ашёҳо нест азизам. бале, карат шарики боэътимод дар масъалаҳои молиявӣ аст. ба нуқтаҳои Ламбард Карат дар тамоми шаҳру ноҳияҳои кишвар муроҷиат кунед. қобилҷон Зарипов ва Эркин Одинаев ду сарояндаи маҳбуби тоҷик дуэти навбатии хешро бо номи Ин духтаракро бинед пешкаши мухлисони савту наво гардонданд. ин клиптарона дар ютуб-канали Эркин Одинаев барои мухлисони ду ҳунарманд пешкаш гардид, ки қариб 40 000 нафар онро дидан намуданд. ин тарона ҳанӯз солҳои 90 асри гузашта аз ҷониби Қобилҷон Зарипов суруда шуда мухлисони зиёди худро дошт. ёдовар мешавем, ки клиптаронаи мазкур дар шаҳри Хуҷанд бо стили ретро сабт шудааст. ин духтарак кабине болу парак біне عاشق شوید یاران تاجی سرک بینه عاشق شوید یاران تاجی سرک بینه бинандагони азиз, ин буд чанд хабари тозаи фарҳангӣ, ки манзуратон гардонидем. моро бо хабарҳои ҷадид дар сомона ва шабакаҳои оилатии ҷ интизор бошед.